ассалому алайкум, дӯстони муҳтарам. Бо шумо гурӯҳи ангур ва боғ аст. имрӯз 28 феврали соли 2021. Мана ангури мо нашонамояш чӣ хел аст. баъд аз худо хоҳад 10 рӯз аллакай ин бояд нишон диҳад ки хушаи ангур мебандед ё не. ин ниҳолро агар шумо навораи гурӯҳи ангур ва боғ даромада тамошо кунед, 20 ё 22 декабр ман ҳамҷа шинондагӣ будам ва тарзи шинондани ангурро ба шумо нишон додагӣ будам. бинед ки ангур ки вақте ки нағз шинонда шудааст, хушо шинонда шудааст, аз рӯи қоидаву ҳамааш дуруст шинонда шудааст, хеле бисёр инкишофи хуб меёбад. марҳамат, тамошо кунед. ангур мумкин ки хуша бандад, хай хуша ки бас шумо нишон медиҳам. анин давомаша ман бурида будам, қаламчаҳоша дар инҷа сихонда будам. ман ҳамин аллакай қаламчачаҳошам баркарсудааст. гурӯҳи ангур ва боғ. ин нашонамои ангури мо.